این аксияест барои фурӯхтани маҳсулоте ки нафарони нобино истеҳсол намудаанд. Ин чангакчҳои ҷомашӯиовезӣ ки барои овезон намудану нигоҳ доштани либосҳо хизмат мерасонад, нобиноён бо ҳаракати даст омода менамоянд то дигарон онро харидорӣ намоянду зиндагиашон беҳбуд ёбад. Бо вуҷуди хуб набудани шароити корӣ, онҳо аз имконҳои мавҷуда то ҳадди тавон истифода бурда ин гуна маҳсулотҳоро истеҳсол менамоянд. Як гурӯҳ ҷавонони фаъоли шаҳр дар нуқтаҳои гуногун бо ташкили аксияҳо мехоҳанд ки ин маҳсулотҳоро ба фурӯш гузоранд. мехостем ки имрӯз яъне тахфифи аксияи сонилавӣ гузаронем ва бо воситаи ин чунон ки шумо мебинед мо мехоҳем ки ҳамин пришепкаҳои онҳоро фурӯхта ба онҳо ёрдам дода пришепкаҳое ки дар соли шӯравӣ сохта шудагӣ буд ва аммо то ин вақтҳо фурӯхта нашудаанд, мо ҳамонро мехоҳем ки фурӯхта бо инро ва бо дигар намуди маҳсулотҳои онҳоро барқарор намуда ва бозори имрӯза яъне ба рақобат дучор ба рақобат монем ва мехоҳем ки корхонаи онҳо аздан барқарор шуда маҳсулоти онҳо ба пеш равад. аннушировон ва дӯстонаш бо мақсади ҳамкорӣ ва мусоидат намуданд дар ба фурӯш мондани маҳсулотҳое ки нобиноён истеҳсол намудаанд бо директори Корхонаи иттиҳоди миллии нобиноёни Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Абдусаттор Ҷалилов машварат намуда истодааст. Онҳо мехоҳанд ки аз роҳҳои гуногун истифода намуда маҳсулоти чанд муддат дар анбор хобрафтаро ба фурӯш гузоранд. Онҳо дар баробари ин мақсад доранд вазъи корхона, дастгоҳу шароити корӣ ва сифати маҳсулотҳоро низ беҳтар намоянд, вале ба гуфти онҳо барои ин вақт ва маблағи бештаре зарур аст. ҳамкорӣ кардан мехоста бошед, пас мо ягон монега надорем. Марҳамат, агар шумо розӣ бошед, агар бо якҷоя мана меравем коргоҳе ки нобиноён кор мекунанд, рафти кори онҳоро имрӯз шахси нобино, зан, мард дар кадом яъне сатҳи фаъолият қарор дорад. қобили зикр аст ки дар корхонаи мазкур зиёда аз 76 нафар нобиноён ба қад гирифта шуданд аз 480 нафар аъзоён, вале айни замон 53 ё 54 нафари онҳо кору фаъолият мебаранд. музди меҳнати кормандони корхона аз 80 то 200 сомониро ташкил медиҳад. Директори Корхонаи иттиҳоди миллии нобиноёни Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Абдусаттор Ҷалилов мегӯяд ки зиёда аз 1 сол мешавад ки дастгоҳе ки кори нобиноёнро то як андоза осон менамуду тариқи он маҳсулот истеҳсол мешуд, корношоям гашта аз кор боз мондааст. ӯ илова намуд ки дар баробари ин маҳсулоти истеҳсолшудаи зиёде ки наздик ба 150 000 сомонӣ арзиш дорад дар анбор хобидааст. мо бисёр кӯшиш кардем ки ҳамин дастгоҳ ба кор дарояд то ки нобиноён бо кор таъмин шаванд ва аз дигар тараф дар анбор зиёда аз 800 ё 830 000 дона пачка яъне он чангакчҳои ҷомашӯи вуҷуд дорад ки мо онро сари вақт ба фурӯш бароварда наметавонем, зеро яъне харидор ба ин чиз инқадар талаботи зиёд ҳам мумкин набошад. имрӯзе душвории нобиноён аз ин иборат аст ки он маҳсулоте ки мо мебарорем қариб 80-85% маҳсулотҳо дар анборҳо хобидааст. яке аз кормандони корхона иброз дошт ки давоми 4 сол боз дар ин ҷо фаъолият мебарад. ӯ мегӯяд ки музди камеро ки аз ин корхона мегирад барои беҳбудии зиндагониаш сарф менамояд. ман 4 солиси ҳамин корхонава кор мекунам. пеш ман хонашин будам. худо бо шукр ки ҳамин корхонава омдам, зиндагим пеш рафт. кори мо ҳамин ки манамин пришипка мо истеҳсол мекунем, анамин бозор ба савдо намерафт. раҳмат ҳамин ҷавонҳо ба ки моя дастгирӣ карданд, анамин пришипкаҳои моя фурӯхта додосиянд. дастгириҳошон ба раҳмат ҷавонҳоя. ин нафарон бо вуҷуди оне ки нобино ҳастанд вале аз ин роҳ афтода нестанду то ҳадди тавон кор мекунанд. онҳо аз ин гурӯҳи ҷавонон ки нисбати онҳо аҳамияти хоса медиҳанду маҳсулоти истеҳсолнамудаи кормандони корхонаро ба бозори истеъмолӣ бароварданд, ниҳоят миннат доранд. онҳо умед бар он доранд ки сафи ашхосе ки нисбат ба онҳо таваҷҷӯҳ намуда мисли ин гурӯҳи ҷавонон дар корҳояшон кӯмак мерасонад, зиёд гашта вазъи корхона, шароити корӣ ва фаъолияти онҳо бозам беҳтар мешаваду маҳсулоташон ба фурӯш рафта дар ин радиф зиндагонияшон бозам беҳтару хубтар мегардад. Рустамбек Аҳмадов барои барномаи иттилооти Нигоҳи диёр.